имрӯз яъне 26 июли соли 2024 дар шаҳри Парижи Фаронса маросими кушодашавии бозиҳои тобистонаи олимпӣ баргузор мегардад. ин аввалин маросими кушодашавии бозиҳои олимпӣ мешавад ки дар майдони калони варзишӣ доир намегардад, балки дар майдони кушоди ҳавзаи дарёи Сиен баргузор мегардад. Пойтахти Фаронса шаҳри Париж ба майдони варзишиву театрӣ табдил меёбад ва паради анъанавии варзишгарон дар киштиҳои обӣ тавассути дарёи Сиен ҷараён мегирад, ки тамошобинон дар ду тарафи соҳил маросимро тамошо хоҳанд кард. шумораи тамошобинон ба 300 000 нафар мерасад. дар аввал кумитаи тадорукот шумораи тамошобинонро 600 000 нафар гуфта буд, вале бо сабаби чораҳои амниятӣ шумораи онҳо кам карда шуд. ҳангоми парад садҳо киштиҳои обӣ бо шумори 10500 нафар варзишгарон аз болои дарёи Сиен гузариш хоҳанд кард. ҳамзамон дар қатори онҳо 3000 ҳунармандон бо шумори 400 нафар раққосон иштирок хоҳанд кард. маросими кушодашавии бозиҳои тобистонаи олимпиро ба таври мустақим аз сомонаву шабакаҳои алоҳида тамошо кардан мумкин аст. оғози маросими кушодашавии бозиҳои тобистонаи олимпӣ Париж 2024 ба вақти душанбе соати 22:30 мебошад. оташи олимпӣ бошад дар назди манораи Эйфел бо даст ба дасти варзишгарони машҳури дунё афрӯхта хоҳад шуд. як чизи баҳснок дар ин бозиҳои тобистонаи олимпӣ ин иштироки баъзе аз гурӯҳҳои ғайрианъанавӣ дар ин олимпиада мебошад, ки дар ҷомеаи ҷаҳонӣ дар қишраҳои алоҳидаи дунё баҳсҳои зиёдеро ба миён овардааст. ҳайати олимпии тоҷикистонро дар бозиҳои олимпии Париж 2024 14 нафар варзишгар аз рӯи 6 намуди варзиш муаррифӣ хоҳанд кард. аз ҷумла 6 нафар аз рӯи варзиши ҷудо, 3 нафар аз рӯи бокс, 1 нафар аз рӯи теквондо, 1 нафар аз рӯи куштини тарзиозод, 2 нафар аз шиноварӣ ва 1 нафар аз намуди варзиши сабук. ба тамоми варзишгарони дастаи мунтахаби Тоҷикистон дар ин сабқатҳо барои муваффақият хоҳонем ва умед мекунем, ки Тоҷикистон дар ин бозиҳои олимпӣ соҳиби медали олимпӣ хоҳад гашт. муваффақияту комёбиҳо насибатон бод. муваффақ бошед парчамбардорони миллат. ба пеш Тоҷикистон, ба пеш. вақти бозида даромадем, фикри тамом майдоне фикре ки 10 миллион зиёд, мо 6 миллион зиёд тоҷикон дунёда ҳастем. фикри оро кардем, обрӯи давлата кардем, иродаи мустаҳкам дошта, ҳадаф дорем, мақсад дорем, ба пеш, фақат ба пеш. лекин ҳамира ҳис кунем ки ман куҷое ки набошам, ман бо шумо ҳастам, ман шуморо тамошо мекунам. соати чанди фарқияти сал набошам, ман тамошо мекунам. ба шумо муваффақият, ғалаба.